Opel Omega соли барориш 96. Бинед, намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ин ду оиначаҳои пеш электроника, 4 электропакет, коробкаш механик. Инҷа магнитофон дорад дӯстон. Пробегаш 66000 километр пробег, мултирол. Ин ҳолати салони мошин боз люкам дорад. Як гаштагӣ ба фикрам. Ин ҳолати салони қафои мошин. Якта балони запаска. Ёдовар мешим ҳуҷҷатош як солина мебошад. Мотораш 1.8 инжектор. Сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? 80 та мегардад, 10 литр газ. Расходаш 10 литр газ гири 80 километр мегардад. Дӯстон, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 47 63 78. Opel Astra G соли барориш 2001. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон, комплектатсияш комфорт. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 318000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешем ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2021. Соли 2021 дӯстон. Мотор 2 Экотек, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? 4.5 то 5 литр. Расходаш аз 4.5 то 5.5 литр будааст дӯстони азиз. Турбо. 100 километр мегардад. Турбо гуфтасиям. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 813 97 51. Зафира Б соли барориш 2005. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пешам электроника. Коробкаш механик, инҷа центр замок, CD плеер дорад, бортош компютер, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 149000 километр пробег дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин, мана чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расходаш 10 та газ гири 100 то 105 километр мегардад. Гуфтасия, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60000 сомон бо 65. Нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 841 77 78. Opel Ashke соли барориш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Комплектатсияш Opus буда. Opus Line. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик дӯстон. Инҷа CD плеер дорад, центр замок, режими спорташ ҳаст, бортош компютер, мултирол, рӯлош лифт, климат контрол. Пробегаш 224 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳаволи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газа дидагиш не, 4 маҳ баъди вагон гаштагӣ мошин тамом. Расход чандта яко? Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2022. Дӯстон, нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 717 17 74. Opel Caravan G соли барориш 2004. Дӯстон, ман ин намуди берунаи мошин. Мотораш 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта яко? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон, комплектатсияш инҷой. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик дӯстон. Инҷа CD-плеер дорад, мултирол, пробег 160 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин шторкаи қафо. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 854 27 77. Opel Caravan соли барориш 92. Дӯстон, ман ин намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, як бародар ай кардан ки ҳамин як мошини моям партоид гуфте. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон, коробкаш механика, пробегаш 263 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта мегардад? 10 та 7 та мегардад. Хусусан нархи чанд пул гуфтед? Нархи мошин 17 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 43 43. Opel Astra G соли барориш 98. Комплектатсияш комфорт дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 225 ҳазор километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, боз люкам дорад. Мотор 1.6, прасой, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? 7 литр 8 литр. Расходаш 7 литр 8 литр ба 100 километр мегардад. Аккумулятораш нав гуфтасиям. Нархи мошин 45 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 713 43 43. Ёдовар мешавем, муоинаи техникии яксолина дорад. Opel Hatchback соли барориш 98. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Хай, ҳуҷҷатҳои муоини техникиш январ бардошт шудагӣ, иҷозати махсусаш бо то моҳи сентябра. Ин оинаҳои қафош иҷозати махсус на. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер, монитор, пробег 307 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, шекатек, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 та 100 та дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 802 01 51.